дар конференсия намояндагони вазорати фарҳанг, академияи миллии илмҳо ва намояндагони донишгоҳҳои олии мамлакат иштирок карда маъруза намуданд. иштирокчиён дар мавзӯи тахти сангин мероси таърихии халқи тоҷик баромад намуда таъкид намуданд ки тахти сангин яке аз машҳуртарин ёдгориҳои қисмати ҷануби тоҷикистон буда марбут ба асрҳои 3 то мелод ва 2 мелодӣ мебошад. ин ёдгорӣ дар даврони истиқлолияти давлатӣ барои ворид гардидан ба феҳристи мероси фарҳангии умумиҷаҳонии ЮНЕСКО пешниҳод гардида моҳи ноябри соли 2021 номинаи тоҷикистон оид ба 2500-солагии шаҳраки қадимаи тахти сангин ба феҳристи ҷашнвораҳои ЮНЕСКО барои таҷлил дар соли 2022 ворид карда шуд. мардуми тоҷик таърихи коҳан дошта, аз ниёгони мардуми тоҷик то ба имрӯз шумораи зиёди осори таърихӣ аз ҷумла ёдгориҳо ба мерос гузошта шуданд. яке аз ёдгориҳои машҳури қисмати ҷануби тоҷикистон ин ёдгории тахти сангин мебошад. ин ёдгорӣ яке аз он ёдгориҳо мебошад ки чанд давраи таърихии мардуми тоҷикро инъикос менамояд. албатта корҳои бостоншиносӣ дар ин ёдгорӣ шуруъ аз даврони иттиҳоди шӯравӣ оғоз гардида дар замони истиқлолият он идома ёфтааст. дар натиҷаи корҳои бостоншиносӣ осори зиёди таърихӣ бозёфт карда шуданд ки имрӯз дар осорхонаи миллии тоҷикистон ва дигар осорхонаҳои ҷумҳурӣ ва берун аз он ҳифз ва нигаҳдорӣ карда мешаванд. бозёфтҳои тахти сангин гувоҳӣ аз он медиҳанд ки дар ин даврон намунаҳои гуногуни ҳунарҳо аз ҷумла ҳунари кулолгарӣ, оҳангарӣ, заргарӣ, инчунин истифодаи васеъи устухонҳо ва бар замин ин албатта ҳунари меъморӣ яке аз дигар ҳунарҳои рушдкардаи ин замон ба ҳисоб меравад. осоре ки дар осорхонаи миллии тоҷикистон ҳамарӯза пешниҳоди тамошобинон гардонда шудааст, инҳо ҳамагӣ баёнгари таърихи коҳан ва фарҳанги пурғанновати миллати тоҷик буда, ҳар як бозёфт албатта вобаста ба ҳар як паҳлӯи ҳаёти мардуми тоҷик маълумоти боз ҳам васеътар медиҳад. аз ҷумла яке аз нодиртарин бозёфтҳо ин ҳам албатта як ҷузъи қисмҳои най мебошад ки он аз устуғон яъне ки оҷ омода карда шудааст ва ин баёнгари он аст ки таърихи мусиқии мардуми тоҷик албатта таърихи бениҳоят коҳан дорад ки ин осор албатта дар осорхонаи миллӣ ҳифз ва муаррифӣ карда мешавад. ҳамоиши мазкур ҷиҳати ҳифзи арзишҳои миллӣ, фарҳангу забон, ёдгориҳои таърихӣ, фарҳанг ва табиӣ, расму оини аҷдодӣ заминаи мусоид мегузорад.